дар Ню-Йорк рӯзи 19 январ музокироти вазирони хориҷаи гурӯҳи 5 ҷамъи 1 ҷараён гирифт. Дар ин нишаст Тоҷикистонро вазири умури хориҷа Сироҷдин Аслов намояндагӣ кард. Дар ҷаласа мавзӯи амнияти минтақавӣ, муқобила бо терроризм, ҳамкориҳои иқтисодӣ ва ҳамдорнамои ҳамкорӣ дар чорчӯби гурӯҳи мазкур баррасӣ шуд. Аз ҷониби кишварҳои дигар дар ҷаласа вазирони хориҷаи Қирғизистон, Қазоқистон, Ӯзбекистон ва намояндаи доимии Туркманистон дар Созмони Милали Муттаҳид иштирок карданд. Аз ҷониби Амрико ҷаласаро муовини котиби давлатии Амрико Ҷон Салливан гардонандагӣ кард. Таҷрибаи ташкили ҷаласаҳои вазирони хориҷаи кишварҳои минтақаи Осиёи Марказӣ ва Амрико аз соли 2015 шурӯъ шуда то имрӯз чанд мулоқоте дар шаҳри Самарқанд ҷараён гирифт. Ин музокирот ба хотири баррасии ҳамкориҳои кишварҳои минтақа ва Амрико дар масоили амнияти ва иқтисодӣ баргузор мешавад. Ахиран вазири хориҷаи Русия Сергей Лавров дар як нишасти матбуотӣ нороҳатии кишвараш аз ин ҷаласаро таъкид кард ва гуфт ки Амрико ба хотири пешбурди ҳадафҳои геополитикии худ ин ҷаласаро доир мекунад.